салом ба ҳамаи шумо бонвони азиз ва дӯстони гиромӣ. ба сами тамоми бонвон мерасонам ки апаи мухлисабону барои тамоми бонвоне ки дар хона нишастаанду кор намекунанд ва мехоҳанд ки дар хона нишаста тариқи онлайн кор кунанду пул ба даст биёранд. Пас ба рақамҳое ки апаи мухлиса ҳаст занг бизанед, нависед. Барои командаи худ регистратсия кардан ва омӯзишро бепул меомӯзонад, ёд медиҳад ва шуморо регистратсия кардан ройгон аст. ва он нафароне мехоҳанд аз ширкати Фаберлик бо нархи арзон харидорӣ намоянд. пас ба апаи мухлисабону муроҷиат намоед. ва боз чӣ гуфтанӣ ҳастам, ширкати Фаберлик чӣ хубӣ дорад? ҳам маҳсулотро бо нархи арзон харидорӣ мекунӣ ва ҳам тоҳфа ба даст меорӣ ва ҳам як моҳеда 2 маротиба маблағ ба даст меорӣ. пас фурсатро аз даст надиҳеду ба апаи мухлисабону муроҷиат намоед. ба ҳамаи шумо подписчикони Сомонаи Фараҳноз лайф, ба саҳми ҳамаи шумо мерасонам ки акай Ҷурабек барои шумо беҳтарин ки шумо аз граница гузаред барои шумо кӯмак мекунад. пас он нафароне ки мегӯянд ки аз граница мегузарем, документ надорем, ки ҳуҷҷатҳоямон пурра нест, ва ин ки ба ҳар гуна овозаҳо бовар карданд ки гӯё шуморо дар роҳ ғам метиҳам ё ки гаи шуморо манъ мекунад. акай Ҷурабек ҳамаи ана ҳаминро бар дӯши худ гирифтааст ва шуморо дар куҷое ки дар шаҳри Москва ҳастед, шуморо аз ҳамон ҷо гирифта бо мошинҳои замонавӣ бурда мерасонад. воқеъ сиҳату саломат бошаду рақамҳояш дар зери экранҳои шумо аст. занг бизанед, нависед ва аз граница гузаред. Давлатова и ее суперпродюсер Зайн Шамсиддинов. ای هم دل مردمان دست در دستم بمان عاشقی آهنگ بخوان دل بری ابرو کمان уман Песни. ҷамила миёни сарояндагон ба фикрам фақат ман суруди кабутарро нахондам, халос дигарон ҳама хондам ба назарам. و برای ما البته فخره شخصا برای من дар бораи Сабзина бачаҳоям сурудҳои ошиқӣ буданд. Намедонистам то ин. Вы Не случайно родственница? не дочь знаменитой таджикской исполнительницы Манижи Давлатовой? кабутари ду барои ки با باوری در بالای اسب میشینی و قایقا میکنی و میدوی ёсамин ба пеш боре ҳам тапак ҷамъ кардаед? در خوردی بله аз пиёз тоза кардан ва аз ишқи беҷавоб гирья кардаед? از عشق به جواب نه اما از پیاز بله дар хурдӣ барои сақич жвачка аз падару модар пул гирифтаед? نه барои клип навор гирифтан аз падару модар пул гирифтаед? البته дӯстони худро ғайбат кардаед? غیبت نه اما بسیار тестар Дискуссия, да? бо дигар сарояндагон масъалаи ҳаққи кор ба қабли гонорар суҳбат кардаед? Ёсамин Давлатова и ее суперпродюсер Зайн Шамсиддинов.
فرق